Дастаи мунтахаби Ҷопонро баъди ширкаташ дар бозиҳои Ҷоми ҷаҳони соли 2022 хеле хушу гуворо истиқбол карданд. Ҷопониҳо дар Ҷоми ҷаҳон дар гурӯҳи И ҳангомаро бар ҷой гузошта, тими якачини Олмонро бо натиҷаи 2-1 ва Испанияро бо ҳамин натиҷа шикаст доданд. Оё медонед, ки ҷопониҳо дар бозиҳои интихобии Ҷоми ҷаҳон дар марҳалаи дуввум якҷоя бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон буданд? Агар намедонед, пас ҳушдор медиҳем, ки дар шаҳри Душанбе футболбозони мо бо натиҷаи 3-0 бозиро бохтанду дар бозии баргашташон дар Ҷопон ҳам мағлуб шуданд. Ҷопониҳо дар гурӯҳ ҳамагӣ як гол сар доданд, ки он аз Эҳсони Панҷшанбе буд. Ба ёд меорем. Бо дастаи мунтахаби Ҷопон футболбозони тоҷик се маротиба қувва озмуда буданд ва дар ҳар се вохӯрӣ ба мағлубият дучор гардида. Ин навбат ҳам мо умед доштем, ки дар ин вохӯрӣ бо натиҷаи мусовие як имтиёз мегирем ва дар ҷадвали мусобиқот вазъияти худро беҳтар менамоем, аммо ин тавр нашуд. Футболбозони дастаи шуданд ҳис карданд, ки канори рости мо бо муҳофизи капитании дастаи мо бисёр ҳам хуб намегузарад ва ин ҷо ба иштибоҳҳои зиёд Аҳтам Назаров роҳ медиҳад. Вале футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонистанд, ки ба худ оянд. Ҷопон агар то ин дам аз дарвозааш ягон гол нагирифта буд, пас баъди ин ҳуҷуми мо тӯби аввалинро аз дарвоза гирифт. Аммо боз як ҳуҷуми дигари соҳибони майдон тақрибан бо гол анҷом ёфт, вале имрӯз Рустам Ятимов дар радифи ин вохӯрӣ бо дастаи Ҷопон панҷ сейфи олӣ анҷом дод, ки яке аз онҳо буд. Усмон Тошев умед дошт, ки бозии футболбозони мо хуб меравад, аммо як бозигари тахриб ин аллакай аз он дарак медод, ки дар ин вохӯрӣ ҳисоби ниҳоят калон ба қайд гирифта хоҳад шуд, вале футболбозони мо боз ҳам пеш Ну, сыграли ребята, как бы, как вам сказать, да, вот очень старались, и что-то даже получалось. Мы не выглядели бледными, бледными, но вот то, что у нас единственное, вот, что не получилось, в опорной зоне у нас не хватало концентрации в опорной зоне. Вот. А так, в принципе, ребята сыграли хорошо. Да, мы знаем, что японцы хорошие, интересные. Они около 25 лет уже стремятся вперед. Когда мы только, я считаю, что вот эту работу мы начали как почти третий год, забили гол. Это и тоже, я думаю, что для ребят большая мотивация, что и японцам можно забивать. Хороший гол забили, как мы планировали, со второго темпа забили гол. Вот. То есть по игре так, что они не стушевались. Да, немного не хватает у нас опыта, мастер, принципиальная игра. Вот, хотя они будут еще играть со сборной Киргизстана, тоже это будет иметь значение. Но мы будем в любом случае настраиваться на хорошую игру, на победу. Вот, будем отталкиваться от того, что мы как минимум должны занять второе место, а там дальше будет вот эта вся математика, будут подсчитываться голы, встречи, все это. Поэтому постараемся. Я рад, что ребята духом не падают, стараются, даже вот конец игры старались. У нас были два хороших перехвата, два хороших момента, которые надо было завершить. Но опять-таки говорю, у нас немножечко опыта не хватает. А так все хорошо, все нормально. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч сомони и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч сомони. Спеши участвовать! Шоҳи футбол Пелеи овозадору шӯҳратёр, ки ин шабу рӯз дар беморхона аст, ба ҳамаи футболбозоне, ки барои шифояш даст ба дуо бардоштанд, миннатдории худро баён кардааст. Ҳатто ба Килиан Мбаппе, ки рекорди ӯро дигар намудааст, барори кор хостааст. Саломатии ин ситораи футбол зери назорати табибон қарор дорад. O mundo inteiro fala em Pelé, o mundo inteiro sabe que eu estou agradecendo pela idade e por tudo que eu tenho recebido.